ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 27 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 147 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза набормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ, аниқтараш гӯем 13 та хонаи фурӯшӣ ва 1 та хонаи иҷора аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо ҳамагӣ аз 73 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Хонаҳои фурӯшӣ ки ипотека метиҳанд бе пешпардохт дар шаҳри Душанбе. Хонаи фурӯшӣ дар назди цирк бо нархи 274 500 сомонӣ. Ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 240 000 сомонӣ. хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри Бохтар. Се хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 270 000 сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ дар 91 микрорайони шаҳри Душанбе ду хонага мебошад ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 235 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб, арзон ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хубро аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз сар шавии навор як рекламаи кӯтоҳӣ фоидаовар. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед борҳои худатонро аз Москва ё ин ки Московская област ба Тоҷикистон рой кунед, пас ба шумо ширкати Акай Шарифбека тавсия метиҳем. сифати аъло, муомилаи хуб ва ширкати беҳтарин иншоаллоҳ кортона қоидавӣ буд мекунанд. ҳозир бошад дар рӯи экран як видеои кӯтоҳи ҳамин ширкат мебурояд. касоне ки бор доранд дар описани номероро мемонем. худо хоҳад занг занем, мерем, мегирем. инаи мошинон дар хизмати шумо. инаи притсеп оли бор накардем, ина сар кардем, ина бор кардем. касоне ки бор дорад марҳамат занг занем, иншоалло мегирем, дар ҳамин рес мезанем. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. рақамҳое ки охирашон 68 69 ва 48 мебошанд WhatsApp доранд. марҳамат, ширкати Акай Шарифбек ширкати беҳтарин мебошад барои борҳои худатонро ба Тоҷикистон рой кардан. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, якум шурӯъ мекунем аз хонаҳои фурӯшӣ ки дар навастройка ҷойгир ҳастанд. дар навастройкаи шаҳри Душанбе худи бино сохмонаш идома дорад. дар оянда бояд мана ҳамин гуна шавад. дар рӯи экран дидистен ширкати сохмонии Раҳмон 2016 дома бардоштааст ва худи дом айни замон мана ҳамин гуна мебошад. дома соли 2024 бояд супоран сохмонша ба этмом расонанд. воқеъ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Нусратулло Махсум, испечак 2 мебошад. дӯстони азиз, ипотека метиҳанд бе пешпардохт 36 моҳа. агар пешпардохт кунед, боз хона нархаш арзонтар мешавад. беҳтарин условияҳо барои мизоҷон, маълумоти пурра бо занги телефонӣ мегӯяд ҳамин ширкати сохмонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. дӯстони азиз, нарху наво чӣ гуна аст? то 5 мошина аллакай ҳамаи хонаҳошона фурӯхтагиянд. аз 5 то 10 мошина ҳаст хонаҳои фурӯшӣ. нархи 1 метри квадратӣ $600 мебошад. аз 11 то 14 мошина $500. нархи 1 метри квадратӣ боз албатта ки арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. соли 2024 сол дома месупоранд ва чӣ гуна квадратҳо дорад? аз 43 то 112 метри квадратӣ хонаҳо ҳастанд. 1, 2 ва 3 хонага. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. боз хотиррасонтон мекунем. дом тайёр нест. дом аз рӯи нақшаи ширкати сохмонӣ бояд соли 2024 ба итмом расад. марҳамат дӯстони гиромӣ, занг занед, пурсон шавед, рафта худи дома бинед. ҷойгир аст дар испечак 2 шаҳри Душанбе. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ деҳаи Гелот. 6 сотиқ замин, фундаментҳои хона рехтагиай, об свет ҳаст. нархаш 73 000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад ба ягон хона болои сумметум, мегӯяд соҳиби мана ҳамин хонаи заминӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, 73 000 сомонӣ мебошад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар новостройка ки сохмонаш идома дорад. дӯстони азиз, як хонага мебошад бо масоҳати 61 метри квадратӣ. масоҳаташ калон аст, метавонед ба ду хонагам табдил тиҳен. дар 9-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино бояд аз 14 ошона иборат шавад. ширкати сохмонии ҷДМ соҳибдӯст домабардоштест дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҷабор Расулов 10. харидори аниқ бошад, муомилаи хуб мекунем, танҳо харидорои аниқ занг зананд, илтимос мегӯяд соҳибаш. худи бино дар ҳамин наздикии мости цирк ҷойгир аст, рӯ ба рӯи шарқи Озод. ҳамин наздикии циркда мебошад. ва дӯстони азиз, суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин суратҳои каме кӯҳна мебошад. ҳозир аллакай 3 ошонаи биноя бардоштагиянд ва сохмон идома дорад. соли 2024 хонара месупоранд. тибқи шартнома айни ҳол сохмон идома дорад. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. сари 1 метри квадратиш 4500 сомонӣ мебошад. дар рӯи экран 274500 сомонӣ навистагӣ, яъне дар умум ҳам қадар нарх мешавад. ва дар рӯи экран боз шартномаи хона аст. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасонтон мекунем, бино тайёр нест. айни замон сохмонаш идома дорад. ман барои ҳамин дар рӯи экран новостройка ва дар қавс сохмон навистагим, чунки сохмони бино идома дорад. оиди минтақаи хуб мебошад, назди мости цирк. ами худи циркам дар наздикии хона ҳаст. мактабҳову садикҳову ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошанд. оиди минтақаш агар пурсен, минтақаи беҳтарин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, дар маркази ноҳияи Рашт ҷойгир аст. номи пештараи ноҳияи Рашт ноҳияи ғарб мебошад. садик, бозор, мактаб қариби 11, 4 сотиқ замина ва 4 дар хона дорад. нархаш 350 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. ҳамамаш дар даруни хонаҳай дегдон дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 88 83 мебошанд, ватсап доранд ва масоҳати худи биноям 800 метр квадрат зиёда, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат, 4 сотиқ замин, 4 дар хона дар маркази ноҳияи Рашт, яъне ғарб, 350 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Гиҷо Вагдай, 100 метр поён ба лисаи нав, мактаб, медколлеҷ дорад. хона берунаш маҳкам нест, ҳавлиш 3 сотиқ заминдай, 2 сотиқаш хонаҳай, якташ ҳавлиш мешад. сменблок дорад. барои маҳкам кардани ҳавлиш нимшай хона тёпли пол дорад. баки ов дорад. 1 тоннага дар 1 ҳафта 1 бор пур мекунӣ, тамом. ови ширин гузарондагиянд. шлангҳои навхати ов ҳаст, свет ҳамаш зурай, мегӯяд соҳиби хона. канализатсия лични кардагиянд, поёниҳодай, 3 сотиқ замин, 2 дар хона. коридори калон барои кресла диван ҳаст. кухни қатъи душивой дар даруни хона ва нархи ҳавлӣ бошад 240 000 сомонӣ. харидори конкретни боша бо гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, кришашам гарини фасоне қиматзадагӣ, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорен, занг занед, пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, рафта аз пешӣ бинед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. илтимос бо диққат гӯш кунед. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон, бозорчаи Графзавод мебошад. хона дар 4 ошона ҷойгир аст. худи бино аз 5 ошона иборат аст. 5 этажа мебошад. дом, новостройка, обу свет ҳама вақта, канализатсия шаҳрӣ, мегӯяд соҳибаш, поликлиника, бозорча, мактабу садик дар наздикиш. бо якхонага алишам мешавад с доплатай нам, яъне якхонага агар пешниҳод кунед, болоиш пул метиҳед, баъд аз он метавонед бо ин хона иваз кунед. нархи худи ҳамин хона 240 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. дар имрӯза навормон якта дигар сехонага ҳаст аз шаҳри Душанбе ки нархашам аги 270 000 сомонӣ мебошад. хонаи рақами 9. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб пеши кирпичзавод ҷойгир аст. рӯ ба рӯи кирпичзавод хона аз 8 сотиқ замин иборат аст.
бо кирпичи пухта сохта шудааст, об ва барқ ҳаст, лави раҳдахона, 4 дар хона дорад, 2 подвал, дарвоза дорад, гирдаш маҳкам аст. симои светиш метқатияи ҳуҷҷатҳош 100%-анд, чӣ хеле ки мебинед хона падъабой таъмир аст, фавран фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, сиёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. мо дар видеомон мондем, лекин аз сабабе ки дарозтар аст худи сиёмка ускоритиш кардем, то ки кӯтоҳтар шавад минуташ. агар шумо хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорения ба ҳазур тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед ва шумо ҳам видео ҳам суратҳои хонаро рӯй мекунанд, ба ҳазур мебинед. хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри бухтар дар назди донишгоҳ мебошад. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад назди донишгоҳ шаҳри бухтар ва супорида мешавад бо маблағи 2000 сомонӣ моҳона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. дар имрӯза навормон хонаи фурӯшиам аз шаҳри бухтар ҳаст. хонаи рақами 12 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, се хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои навастройка. хона чӣ хеле ки мебинед падъабой таъмир аст ва ҷойгир аст дар жилмассив. хона дар назди мактаб сари роҳ доми аввал. соҳибиш мегӯяд ки ҷои беҳтарин хона шпакловка кардагӣ, дарҳои мобайн задагӣ не. Картагинский якум кӯчада ҷойгир аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. тамошобинони гиромӣ, дар имрӯза навормон боз як хонаи дигар аз шаҳри душанбе ҳаст. квартираи фурӯшӣ мебошад, таъмир дорад ва нархашам аги 235 000 сомонӣ. хонаи охиронгӣ мебошад. ҳатман навормона то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар 91 микрорайон назди қараболо пушти барқи тоҷик. ду хонага бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. таъмирашам нав аст дӯстони азиз. баъд аз таъмир оли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нархи хона бошад 585 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. худи биноям бинои хуб аст ва минтақаи беҳтарин дар наздикии хона мактабҳову садикҳову беморхона ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, аз номи канали Dom TJ пурсон шавед. нархи хона боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод байни Гомбулоқу Лолагӣ. се дар хона дорад. хонаҳо калон ҳастанд. подвал, кухнӣ, ҳамомам дар дохил ҳаст. ошхона, тапақхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. об ва барқ дорад. таъмири замонавӣ мегӯяд соҳиби хона. 5 сотиқ замин аст ва нархи хона бошад 190 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. нархи хона боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар. се хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи ҷавонон 13 дар Ломоносов. нархи хона бошад 285 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона срочно фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар маҳаллаи автовокзали кӯҳна наздикии сари роҳ. хона дар сеюмо шона ҷойгир шуда ҳама шароитҳои зиндагонӣ дорад. дар наздикиаш мактаб детсад мавҷуд аст. мегӯяд соҳиби хона. аниқтараш гӯем, дар рӯи экран рақамҳое ки мебинед, ин рақамҳои риэлтор мебошад. риэлтори шаҳри Хуҷанд. нархи хона бошад 185 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. худи бино аз 5 ошона иборат аст. 40 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки хонаи нав ҳеҷ кази некардагӣ нест. назди роҳи калон ҳама маршрут мегардад. ҳуҷҷатош 100%. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, пости Чимтепа. кадоме надонад пости Чимтепа дар куҷай. баъде ки Корвон тамом мешавад, баъд аз он раҳи Душанбе бохтар мешавад. дар охири Душанбе дарвозаи Душанбе аст. ҳамин баъди дарвозаи Душанбе дар он ҷо пости Чимтепа мебошад ва дар назди пост ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёр арзон намешавад, алиш намешавад, мегӯяд соҳиби хона ва нархаш бошад 235 000 сомонӣ. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 монед. бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта ки нависен чӣ фикр доред оиди ҳамрӯзана Бормонд ва кадом хонаи ҳамрӯзана Бормонд ба шумо бисёртар мақул шуд. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.